салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. ва эҳтиромона хоҳиш мекунем навора дар имо ватсаби худатон поделитсия кунед. рафтем навора тамошо мекунем. дӯстони азиз, ташаккури зиёд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар сентри ноҳияи Файзобод. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 128 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ва шумо иншоалло арзон мекунанд. доми 6 этажа мебошад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, дар назди чорраҳаи 46 микрорайон, пушти нотариуси хона. яхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 31 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 5 этажа мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни корвон, гранзавод. яхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ва шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони лучоб. духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. 58 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 202 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 7 этажа мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони гипрайзим. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи Темурмалик. яхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 26 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суви доимӣ ҳаст. ремонти хона миёна мебошад. дар наздики хона мактаб садик мебошад. доми 4 этажа мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ба шумо иншоалло арзон мекунад.